дуруд ба мухлисоне ки барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро пайгирӣ мекунанд. Фирдавси Хурсанд бо топ хабарҳо аз олами варзиш шуморо ошно мекунад. барномаро оғоз мекунем. имрӯз сархати тамоми расонаҳои иттилоотии варзишӣ мавзӯи Гарри Магуайр ва ба ҳақиқат наздик шудани афсонаи тарки Месси заминҳои Каталонияро аз кадомаш сар кунем? ман фикр мекунам бояд аз Магуайр оғоз мекунем, чунки Гарри Магуайр яке аз беҳтарин футболбозони на танҳо Манчестер, балки Премер-лигаи Англия мебошад, ки дирӯз дар натиҷаи ҷангу муноқиша ба шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ бурда шуд ва ӯро 21 моҳи зиндон таҳдид мекунад. шумо медонед Магуайр чӣ кор кардааст? ӯ дар ҷазираи Миконоси Юнон ҳамроҳи аҳлу оилаи худ ба истироҳат рафтааст. хулас кор ҳамин хел мешавад, ки як гурӯҳи истироҳаткунандагони дигар аз Англия бо Магуайр муноқиша барпо мекунанд. дар ҳамин ҳолати ҷанҷолҳои лафзӣ ногаҳон хоҳари Гарри Магуайр пайдо мешавад ва он гурӯҳ ба хоҳари Магуайр осеб мерасонанд. ин амали онҳо боиси хашму ғазаби Магуайр мешавад ва ӯ ба ин бачаҳо дар меафтад. хулас Магуайр бо ду рафиқи дигараш аз ҷониби мақомоти полис дастгир мешаванд, ки дар ҳамин ҳолат онҳо боз бо полисҳо бархурд мекунанд. ҳангоми ба шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ бурдан дар роҳ Магуайр мехостааст, ки тавассути порра аз чанги онҳо халос шавад. хулас фаҳмидед, ки Магуайрро аз рӯи чанд банди қонун бояд ба ҷавобгарӣ кашанд. якум, ҷанҷоли кӯчагӣ ташкил кардан, ба сари полисҳо мушт бардоштан ва таклифи полисҳо ба ҳолатҳои коррупсионӣ. аз рӯи се нишондод бояд Магуайр ба ҷавобгарӣ кашида шавад. суди Юнон дар мавриди қазияи Магуайр мегӯяд, ки аз рӯи нишондодҳои дар боло зикр гардида Магуайр бояд на камтар аз 3 сол ба ҳабс кашида шавад. ҳоли ҳозир бо қарори суди Юнон ӯро ба муҳлати 21 моҳу 10 рӯз шартан маҳбасӣ карданд. акнун мегузарем ба яке аз мавзӯъҳои асосии дигар. дар боло гуфтем, ки афсонаи рафтани Месси камкам ба ҳақиқат табдил меёбад. тамоми расонаҳои иттилоотӣ зидди мухлисони барс менависанд ва бо далелу дастак кафолати рафтани Мессиро медиҳанд. ин сару садоҳо дар ҳоле пайдо шуд, ки Месси ба раҳбарияти бошгоҳ тавассути факс аз рафтанаш дарак дод ва пас аз он Месси дар рӯзҳои наздик дар тамринҳои дастаҷамъонаи дастаи барс иштирок намекунад. ҳатто муайян гардид, ки Месси барои аз санҷиши тиббӣ гузаштан бо ҳамдастагонаш намеравад. хулас кор ҷиддӣ аст дӯстони азиз. нашавад, ки мо чанд рӯз пас Мессиро бо либосҳои осмонӣ ранги манчестериҳо бубинем. хулас барои ин гуфтаҳо факту далел зиёд аст. пойгоҳи иттилоотии Марка дар мавриди тавассути факс огоҳ намудани раҳбарияти бошгоҳи барс аз ҷониби Месси навишт. пас аз он Бартомеу ба пойгоҳи Диарио Спорт гуфт, ки Месси ягон асоси ҳуқуқӣ барои дастаро тарк кардан надорад. хави Кампос, журналисти футболӣ, дирӯз дар Каталуна радио гуфт, ки Месси тавассути телефон дар ин маврид бо Хосеп Гвардиола гуфтугӯ кард ва аз сармураббии Манчестер пурсон шуд, ки ягон имконияти гузариши ман ба Манчестер Сити ҳаст ва Гвардиоларо мутмаин сохтааст, ки дигар дар сурати пайдо шудани имконият мо туро ба даста меорем. хулас агар шумо донед чанд рӯз мешавад дастаи Манчестер Сити барои харидории Месси ба УЕФА муроҷиат кард, то имкониятҳои дастаро таҳлил намоянд, ки дар сурати харидории Месси онҳо қоидаҳои фейрплейро вайрон мекунанд ё на. агар барои харидории бозингари сайёраи дигар ягон монеа пеш наояд, донед, ки Месси ин мавсим дар Манчестер Сити бозӣ мекунад. айнан ҳамин суханҳои хави Кампос дар твиттери журналисти Мундо Депортиво пайдо шуд, ки Месси бо Гвардиола занг задааст. ин хабарро расонаҳои дигар аз қабили Футбол Италия, Кадена Сер ва чанди дигар тасдиқ карданд. баъд як нафар дар Фейсбук навиштааст, ки умедворам УЕФА барои вайрон кардани қоидаҳои фейрплей ин трансферро иҷозат намедиҳад. охир бародар, ӯро Шайх Мансур мегӯянд, дар кор шавад ҳамун фейрплейро мехарад. акнун биёед дар мавриди бузургии Месси ҳарф занем, ки то кадом андоза як рафтани ӯ дар фазои варзишӣ таъсир мегузорад. Месси ҳамин қадар бузурге будааст, ки дар Каталония мардум ба эътироз баромаданд, ки президенти бошгоҳ истеъфо диҳад ва Мессии дӯстдоштаниашон дар даста монад. дишаб мухлисони барс ба сифати эътироз ба кӯчаҳои шаҳр баромада ба як овоз мегуфтанд, ки Жозе Бартомеу истеъфо биде ва Месси дар даста боқӣ мон, мо туро дӯст медорем. дидед, ки вақте инсони бузург мақомашро иваз мекунад, ҳатман як қурбоние ба миён меояд. пешгӯии ман ин аст, ки баъди рафтани Месси дар
дар ҳайати раҳбарикунандаи дастан низ тағйиротҳо ба вуҷуд меояд. Дар твиттер eSports акси эътирозгарон дар назди бинои раҳбарикунандаи бошгоҳи Барселона пайдо шуд ва навишта шудааст ки мухлисон зидди тарки Месси мебошанд. Дар твиттери Barca Times Media низ навори эътирозгарон пайдо шуд ки мардум сари роҳ эътирози худро дар мавриди истеъфои президенту гузариши Месси баён мекарданд. хулас шумораи эътирозгарон соат ба соат зиёд мешавад. мухлисои дастаи Барс ғамгин нашавед. хайр то ба сайёраи худ баргаштани Месси боз камтар вақт дастаи Манчестерро мухлисӣ мекунед. ина баъзе мухлисои Реал Ювентусро мухлисӣ мекунанд ку ин ҳаёт аст. Клаудио Тафарел чемпиони ҷаҳон дар соли 1994 бо мунтахаби Бразилия дар мавриди Марадона, Месси ва Роналдо ҳарф зад. журналист ба ӯ суол додааст ки беҳтарин бозингареро ном бубаред ки шумо дӯсташ медоштед. Клаудио дарҳол ҷавоб додааст ки Марадона. ман доим бозиҳои ӯро бо диққат тамошо мекардам. медидам ки ӯ чӣ гуна дриблинг мекунад ва барои дастааш муборизаи беамон мебарад. ҳамдастагонаш бо ӯ бозӣ карданро дӯст медоштанд. журналист дар ҳамин вақти васфи Клаудио Тафарел суоли аҷибе додааст. ба фикри шумо Марадона аз Месси дида беҳтар буд? ин суол мисле ки маркази сари ӯро рахна карда бошад ки асабӣ шуд ва ба журналист муроҷиат карда гуфт ки агар ту кӯшиш мекунӣ ки зидди Месси ҳарф занӣ, сазои ту як тир ба пешоният аст. бинед ки ӯ барои дастаи Барс чӣ корҳое накард. умури ӯ талхаатонро мекафонад. ман қиёс карданро дӯст намедорам. онҳо дар вақту замонҳои гуногун бозӣ карданд. Марадона дар замони худ ҳамаро ҳайрон кард ва ҳоло Месси бешубҳа яке аз беҳтарин футболбозони дунё аст. Месси ва Роналду чандин сол аст дар сатҳи дигар ҳастанд. онҳо дар эпохаи дигар бозӣ мекунанд. футбол иваз шуд. барои ҳамин ман намехоҳам касеро ба каси дигар қиёс намоям. аммо ба бозиҳои Марадона нигоҳ кардан аҷиб буд, гуфтааст собиқ футболбози мунтахаби Бразилия Клаудио Тафарел. Месси 6 тӯби тиллоӣ дорад ки Марадона ягон то надорад, чунки дар замони ӯ ин ҷоизаро танҳо ба аврупоиҳо медоданд. вале ба қавли рӯзҳо затто Марадона ҷоми ҷаҳонро соҳиб гаштааст ки Месси то ҳол нашудааст. дастаи Реал Мадрид дар вартаи буҳронҳо мехоҳад боз маоши кормандон ва футболбозонашро паст намояд. ин дар ҳоле аст ки бошгоҳи шоҳона бинобар сабаби таваққуфи бозиҳо дар фасли баҳор беш аз 200 миллион евро зарар дидааст. аз ин хотир онҳо нақша гузоштанд ки аз ҳисоби маоши кормандону футболбозон буҷети бошгоҳро наҷот диҳанд. қаблан низ моҳи апрел ба хотири хуруҷи вируси корона маоши аҳли гурӯҳи дастаи мадридӣ аз 10 то 20% поён карда шуда буд. боз мухлисони Реал мегӯянд имсол чӣ хеле ки даста ягон трансфери калон накард. пул ки набошад аз кадом ҳисоб бозингар мехарӣ? Хавьер Мендес мураббии Ҳабиб Нурмагомедов дирӯз дар расанаҳои иттилоотӣ гуфт ки Ҳабиб баъди шикасти Геҷиву Сен-Пьер беҳтарин разбгари давру замон мешавад. инро мураббӣ дар нишасти матбуотӣ қайд кард. акнун ман суханони ӯро ба сифати иқтибос ба шумо мегӯям. ману Ҳабиб чунин андеша дорем ки ҳар касе Сен-Пьерро шикаст бидиҳад, ӯ разбгари беҳтарин дар ҳама давру замон мегардад. Геҷиро шикаст додан ва камарбандро дар рақобат бо Жорж Сен-Пьер ҳифз кардану аз ММА рафтан беҳтарин сценария аст. ҳар вақте мо бо Ҳабибу падараш вохӯрӣ мекардем, онҳо танҳо як гап мегуфтанд: ду рақобати дигармон тамом, яъне умор 0-0 шавад тамом. ӯ рақобати таърихӣ мехоҳад ва пас аз он хостори кӯмак кардан ба наслҳои ҷавонтар аст, масалан ба Ислом Махачев, Умар ва Усмон Нурмагомедовҳо ки истеъдоди фавқулода доранд, гуфтааст Хавьер Мендес. имсол соли ноумедиву тағйиротҳои бузург будааст. чӣ илоҷ? Александр Усик ва Александр Паветкин ҳоло беҳтарин давраҳои варзишии худро мегузаронанд. чанд рӯз пеш Александр Паветкин бар муқобили Дилиан Уайт пирӯз баромад ва соҳиби камарбанди муваққатӣ дар WBC гардид. аз ин хотир дар як нишасти матбуотӣ ба Александр Красюк, промоутери Александр Усик, боксчии машҳури украинӣ суол доданд ки ягон маротиба фикри рақобати Паветкину Усикро кардаанд. ӯ дар ҷавоб гуфтааст ки Александр Усик номзади арзанда ба ҷоизаи чемпиони ҷаҳон дар вазни ниҳоят сангин аст. чемпиони феълӣ Энтони Ҷошуа мебошад ва тибқи нақша моҳи октябр Усик бояд бо Дерек Чисор рақобат намояд. дар сурати ғолибият ӯ бо Энтони Ҷошуа рақобат мекунад. Паветкинро рақобати охирашро дидам, бисёр олӣ мувориба кард, аммо дар мавриди рақобати Александрҳо то ҳол комилан фикре накардем, ҳатто дар мавридаш боре ҳам сухан нагуфтем. ибрози андеша намудааст Александр Красюк. агар дар ринги бокс мо рӯзе Усику Паветкинро бубинем, донед ки муворибаи ба қавли
фаули ду титанро тамошо доред. криштиану роналдо дар шаҳри манчестер меҳмонхонаи 4 ситорадори 11 қабата месозад. пойгоҳи иттилоотии Daily Mail хабар медиҳад ки собиқ футболбози дастаи Манчестер Юнайтед дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳӣ ва фароғатии португалӣ бо номи Пестана ба мувофиқа омаданд то дар шаҳри Манчестер меҳмонхонаи мазкурро бо нархи 27 миллион евро бунёд намоянд. гуфта мешавад ки дар болои меҳмонхона тарабхонаи CR7 Пестана ки тааллуқ ба Криштиану аст сохта мешавад. ёдовар мешавад ки Роналдо дар баробари футболбози муваффақ будан ҳамчунин тоҷири муваффақ низ ҳаст. аз футбол равад хор намешавад. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.